салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне ки ин лаҳза видеои навбатиамро тамошо кардасен. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яке шумо тандсиҳату хонобод ҳастед ва як хабари нохуб дорам ба ҳар яке шумо дӯстони азиз, ки бародаре ки дирӯз мо навораша партофтем, раҳмати акаҷи Майхон Айнояи Фархор, ҷамоати Зафар деҳаи Самончӣ ки бояд ҷарроҳӣ мекарданд, ҷарроҳӣ карданд. ҷарроҳиш хуб гузашт, не ки мутаассифона баъди ҷарроҳӣ чанд муддат пас аз ин дунё рафт. дӯстони азиз, фақат чӣ кор мекунем? аз ҳамаи шумо умедвор ҳастам дар ҳаққаш дуо мекунем, дар ҳаққаш суханҳои хуб мезанем ва нафароне ки дастгирӣ кардем, нафароне ки саҳми худро гузоштем, ҳазор раҳмати калом ба шумо. ҳаққатонро ҳалол кунем ба ин бародари азиз, ки дар анамо ҷойи охираташ абатан хоб рава осудаву ором. дӯстони азиз, як чиза ба ҳар яки шумо бирасонам, ки марг дар мо вобастагӣ надорад, ки кай ки хоҳем ай даст метем, кай ки хоҳем ба даст меорем. барои чунки бисёр нафарот шояд нависе, ки ишам ай даст додани хелеву хеле. дӯстони азиз, ин гапа гуфтан худаш якмаш дуруст нест. дуюмаш ки касе ки хайр мекунад, чӣ коре мекунад? Барои охирати худаш мекунад, барои ягон реклама, барои ягон касе нишон додан не. дӯстони азиз, ин бародара аввал шумо дидем, ира то Ӯзбекистона будан, аҷа хай гардондан овардан, вақти будчидара ягон чӣ баргардонда наметавонад. фақат чӣ кор кардан дар кор? дӯстони азиз, ҳама сарҷамъ шавем. иншаалло боварӣ комил дорам, ки саҳми худмонро ба чунин одамо бирасонем, шояд бисёриаша мо сабаби шифо ёфтанашон шавем. ҳама чиз аз ҷониби Аллоҳ мешавад, фақат мо сабабгор мешавем. дӯстони азиз, худованда ки дар кор бошӣ, агар шоҳ ҳам бошӣ мебарад, гадо ҳам бошӣ мебарад. дӯстони азиз, фақат сарҷамъии мо ҳамира эшон медиҳад, ки мо чӣ кор кардем. успед кардем, ки пеш аз маргаш дасти кӯмаки худро ба ин бародар расондем, ба ин нафар расондем ва ба наздикон, ба хешу таборош, хусусан ин бародари азизи ман модар надоштай, ба падареш, ки дар Федератсияи Россия ҳамдардии худа баён мекунам. ва чӣ гуфтанем дӯстони азиз, ки худованд ин рӯзи бада дар сари ягон кас нишоната. худованд ҳамаро ин рӯзи хурсандӣ бита, рӯзи бада дар ягон бандааш ишоната. дӯстони азиз, ин рӯзҳо мо мебинем, ки ай Москва, ай дигар ҷо, ай чандин балинсо чӣ қадар мурда буровардисанд, чӣ қадар одамо мурдисанд. ин як кори тавбае, беҳад кори тавбае. дӯстони азиз, ки бисёр нафарҳо ин чиза дарк карда наметавонанд, чунки то мусибат бар сарат наяд, намефаҳмӣ, ки ҳамин кори дуруста, ҳамин кор ҳаст, ҳамин кор мешава, ҳамин мусибат ҳаст, ҳамин хел азобон намефаҳмӣ. дӯстони азиз, ин гапа ман ба кадом хотир гуфтам, ки баъзе нафароне ҳастанд, ки фикрҳои бад доранд, ақидаҳои хом доранд, чӣ ниятҳо дар дил доранд, лек ҳамаи чиза Аллоҳ меравад. мо худаш мебинад, худаш ҳамаша мефаҳмад, ки дар кадом роҳе. дӯстони азиз, фақат аз шумо чӣ мерава? Як дастгирӣ, як сухани нек, ба як аз дасти кӯмаки худро дароз кардан. бисёриҳо мисол дар Федератсияи Россия баъзе нафарҳо маро менависанд, ки ака ҳамин хела не, ки ман иними рӯз иними қадар рӯзи авқот хурдисам, ай сари ҳамин қадар пула мегирам, дар роҳи хайр сарф мекунам. ё бисёриҳош занг мезанад, ака ҳамин хел проблема шид, худованд дар номаи аъмолам қабул бигардонад, мегӯяд ман мехоҳам ягон каса дасти кӯмак дароз кунам. ин коре ки шумо мекунед бародаро, ин дар сарҷамъи ҳар яки мо шумо вобастагӣ дорад. ман гапто надорам, ки ҳама каса сарҷамъ мешавем. нафароне ки дасти кӯмаки худшона, дасти хайри худшона дароз карданд, иншаалло ки худованд дар номаи аъмоли ҳар яки мо шумо сабт мекунад. дастгирии оқибати охирати мо мешавад ин корҳои хайрӣ кардаги мо. дӯстони азиз, ҳозир мо ай пеш ҳамон соҳиби мурдадор омадем, дар айни ҳол дар анами деҳаи Самончием, дар ҳамиҷа буромадем навор кунем. ба кадом хотир, ки бисёр нафарот шояд дидагӣ набошен, бисёр нафарот навора дидагӣ набошен. Айноҳияи Фархор, ҷамоати Сафар, деҳаи наваи Самончӣ буд ҳамин бародари азиз. ин касали рӯдапечак доштай. навораша мо ҳамон замон аз ютуб пок кардем, ки ба кадом хотир, ки ҳамон бародараш гуфт, ки ҳамон навора пок кунед. ба ҳам хотир гирифтем, мо навора тоза кардем, дар инстаграм ҳам буд тоза кардем. ва шахсоне ки мехоҳем, ки бифаҳмем беморӣ ҳамонро аз чӣ ҳисоб гузашт, вай рӯдапечак дошт. рӯдапечак, ҳамин рӯдо мепечида, як ҷарроҳӣ, ду ҷарроҳиша кардагӣ буданд, як ҷарроҳии дигараш мондагӣ буд.
ҳамон бародаре ки аз ин дунё рафт сини бародарош гуфтагӣ буда ки ҳамин сеюм ҷарроҳӣ мара кунем, мо ба по мехезам. Хай хулос бурдан сеюм ҷарроҳиро рӯзе ки мо навора партофтем, дир рӯзи корбандагӣ шид. Навора партофтем, баъд аю рафтан ҷарроҳиро гузаронанд. Ҷарроҳии хуб бу, баъд аю хес мега як бульён хӯрок хӯрд, гап зад, суҳбат кард, ҳамроҳи падараш дар Федератсияи Россия буда, тариқи видеовизио суҳбат кард. баъд аю мега бо таи кислород бурдан, дигар нашид мега. Таи кислород бурдан. Аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, хай и бародар бемор буд, мегем ки аз ин дунё рафт. Нафароне ки мебинен созай, солимай, қатиш суҳбат кардеси, миёй зангат мезананд, ҳамон бародар мурд, ҳеҷ боварид намеояд, бе ягон авария, бе ягон садама. И ҳамаш дар дасти Аллоҳи меҳрабон хичай. Ё ин аст, хусусан боз ман дар давоми гапам ҳамдардӣ ба наздикони Дамирбек Олимов мерасонам. Бисёр нафарон маро гуфтанд ки барои чӣ навор накардӣ, барои чӣ навор накардӣ Дамирбек Олимов, ҳама кардани хеле карданд. Мо як чиза дӯстони азиз бигӯм ки мо чӣ ба дар зинда будани ҳамо шахсият, ҳамо одама қадр накардем, барнома накардем, баъди мурданаш ҳама Дамирбек Олимова дӯстдор шид. Чӣ ба дар зинда буданаш ҳамин қадар одам дӯстдораш нашид, ҳамин қадар нафар барномааш кунад? Барое ки мо мардуми зиндаи мурдахӯрем баъзан вақт. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз чӣ гуфтанем, худованд фақат ҷоша ҷаннат кунад, навор кардани мо ябора бар фоидаи ӯ не, балки ба залали ӯ ай. Фақат худованд ҷоша ҷаннат кунад, ҳамин қадар дуо кардан метавонем. Не ки бисёр нафарон маро гуфтанд, дар кор нест, ҳар як чиз вақту соати хича дорад. Дӯстони азиз, мебинед ки мегӯянд ки як рӯз Раҳим мурд, як рӯз дига мебинанд мегӯянд ту мурд, мисол шумо мурден. Ин дунё як чизе ҳаст ки ба ягон кас вафодорӣ намекунад. Дӯстони азиз, умр вафодорӣ мекард, Фиръавн да вафодорӣ мекард, чандин одамое ки бои мартаба буданд, ӯ да вафодорӣ мекарданд ки тамоми бойгарии ҷаҳон дар таи дастшон буд, ё ҷонашонро харида метонистанд. Лек ягон чиз дар назди ҷон зарраи сонияи вақта гирифта наметавонад. Дӯстони азиз, фақат Аллоҳи меҳрабон худаш. Мо бояд чӣ кор кунем? Чӣ коре ки мекунем, охиратша фикр кардан дар кор, оқибатша фикр кардан дар кор. Дӯстони азиз, ки оё ҳамин кори мо баъди марги мо барои савоби мо мешавад, гуноҳи мо мешавад, ҳамаям ё ман фикр мекунам ки суолу ҷавоби хича дорад. Мо ҳам хато кардем, намегем накардем, чандин хатоӣ кардем ки худмонро намебахшем. Не ки Аллоҳи меҳрабон худаш бахшанда ва меҳрабон аст. Шояд ягон чиз мо сабаб шавад, худованд ҳамин гуноҳои моро ҳидоят кунад, бубахша. Фақат мо чӣ кор мекунем? Худованд як чиза дӯст медорад ки фақат бандаш чӣ кор кунад? Тавба кунад. Ҳар як чиз вақти хича дорад, ҳар як кор подоши хича дорад. То вақти муайян ҷавоби подошта метӣ, баъд аю бо роҳатша мекунӣ. Фақат мо сарҷамъии мо, дӯстии мо, бародарии мо, ҳамин чизо мемонад. Дӯстони азиз, дар анҷоми суҳбат гуфтанием ки боз як бори дигар ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо, ҳазор раҳмат ба нафароне ки дастгирӣ карден, ҳазор раҳмат ба он нафароне ки ин лаҳза дар бари мо буден, моро дарк карден, фаҳмиден. ин рӯз барои хурсандӣ ягон кас нест. ин рӯз рӯзи мотами ҳар яки мо шумо. Дӯстони азиз, ин рӯз дар сари ҳар якадоми мо шумо меяд. Худованд ҳеҷ гоҳ нишон надиҳад. Не ки фақат чӣ кор мекунем? Дар ҳаққаш дуо мекунем. Иншааллоҳ ки дуои шумо мустаҷоб мешавад. Ман боварии комил дорам. ва дар охир гуфтанем дӯстони азиз ки худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. ҳама вақт дуогӯи он ҳастем ки худованд ҳеҷ гоҳ ягон бародара ин рӯзи бада ишон натад. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, як чиза хотиррасон кунам. Худо насиб кард боша пага тарафи восе Кулоб бояд маъюба индивидуалро сиёнка бурем. Касоне ки мешиносам медонад, ягон ёр рафиқам видеоро ба дӯсту ба рафиқатон паҳн кунен. ягон нафар боша номерои 903 00 76 78 имо WhatsApp дорай. 903 00 76 78. ҳамин номеро дар WhatsAppш дар суратҳои ҳама маъюбаро роӣ кунен, нависен. Иншааллоҳ ки мо одамои дар кориро мегирем. Пага сафар дорем ба Кулоб восе. Нафароне ки мехоҳанд дастгирӣ кунанд, мисол суханҳои хуб бизананд, ягон нафаре мехоҳанд аз Кулоб ҳамроҳи мо вохир кунанд, ҳатман мо пага Кулоб мерем. Худо насиб карда боша аз пеш суҳбат мекунем, мебинем. Илтимос, нафароне ки беҳад ниёзманди бадан, индивалитан, маъюбан, номерои 903 00 76 78 ҳатман дар WhatsApp нависен. Дӯстони азиз, фақат далелу факт қатъӣ роӣ кунен. Дӯстони азиз, аётон наброяд. фақат мо иншааллоҳ кӯшиш мекунем дастгирӣ кунем ба хотири ҳар як анамун нафаре ки маъюба индивалитай пага ҷамъа. Иншааллоҳ саҳар барвақт мо сафар мекунем ба восе Кулоб ва мебинем ки чанд нафара сиёнка карда метавонем, чанд нафара успед мекунем, чанд нафари дигарро успед намекунем. ҳар як казо ма номнавис мекунем, мегирем. фақат одамое ки беҳад ниёзманди бадан. Ай шуш ҷидо шуда як квартира мешинем, ёро барнома намекунем. Дӯстони азиз.
занг мезанам, мегам айшум ҷидо шудагиам, як кӯдак дорум, шароитам намераса, маро хона битини. Не, фақат маёб инвалид, одамое ки ниёзманданд ҳамода